мезгарем ба қиссаи ҳазрати Мусо алайҳиссалом ки мо гуфтем давомуш метем. Иншоаллоҳ бисёр папросид кардем. Панҷум қисмша иншааллоҳ гӯш кунен чӣ гап шидагиай. Кадоми гӯш кардагӣ набошем, пештароро гӯш кунем, баъд биёем панҷум да. Ман уҷа номерошонро мондагиам. Ҳазрати Мусо алайҳиссалом чӣ гуна гуфтем бо қавмаш бояд мерафт, мисол ҷанг мекардан, мисол Байтулмақдисам мегирифтан, бояд неки қавмаш чикор кард, тарсид, ақиб нишинӣ кардан, нарафтан. Хулоса Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло чӣ гуфт ба Мусо? Гуфт: эй Мусо, ман ин қавми тора гуфт наказат мекунамшон, ҷазошон метам гуфт. ҷазошон метам, 40 сол ҷазошон метам. ҳазрати Мусо дуо карданду гуфтанд Аллоҳ субҳанаҳу ва таолоро ҷо Юшаи Калиб бародараш Ҳорун ҳам мисол дар замин афсидагӣ гуфт, дар саҷда буданд. Ҳазрати Мусо дуо кард, гуфт Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло, ман дар бародарам ҷавоб мегӯм, мақсад Ҳоруну мисол ду каси дигар племянакш буд, Юшаи Калиб мисол инҳо боварӣ доштанд 100% уверин буданд, худованда мисол ҳазрати Мусо бовар доштанд, ба ҳамин хотир дар инҳо гуфт ҷавоб мегӯм, не ки дар ин қавмам гуфт ё гуфт диди ки хеле мисол хелан инҳо, ман ёда ҷавоб намегӯм. Хай ҷазошон доданӣ боши. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло чӣ кард ки мисол моро чӣ накард, ҷазо надиҳем, масад инҳоро хай худат медонед. Ба ҳамин хотир Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло инҳоро 40 сол ай ҳамун пурсине ки омадан ҳамҷо бояд мерафтанд, Байтулмақдис бояд завоеват мекарданд, ҳамуҷа аз талавид чидан мисол 40 сол ай ҳамиҷа не мебиромаданд, не ҳеҷ ҷо наметонистанд рафта. Худованд як хеле кат, чунки хеле дар ҳамуҷа хеле раҳгум зада буданд инҳо. ҳазрати Мусо омад гуфт, қавмша гуфт худованд шуморо наказат кард, наказатон мекунам, масад ҷазотон мета. Чӣ гуна гуфтанд? Гуфтанд 40 сол айнам ҷо биромада наметонем. Оё гуфтанд охо мо дар инҷа 40 сол чӣ ҷо намерем, афтоби гармиро биёй гармӣ мембирем, хӯрданӣ нест, об нест, ҳеҷ нест. Гуфт зиқ нашин, ҳамаш мешава мақсад. Хулоса Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло хай абрера мисол болои саршон вай кард, чишто биёй гармӣ ҳалок нашаванд ва ҳар саҳарам мехестанд, мисол дар пишти даи дарошон бигем манна меганам, хеле як ғизое буд, тайёра омода буд, мисол ғизо ҳама чиз тайёр карда мешид бихӯранд, масад намбаранд. ғизо буд ва паррандаҳо бо мепариданд, меомаданд ба қудрати Аллоҳ ки мисол инҳо бихӯрандшон, мисол боз ҳам барои зинда монданшон. Омаданд гуфтанд ҳазрати Мусо охи чизо ҳаст, об нест, чӣ кунем, об бе об намеша зиндагӣ кардан. ҳазрати Мусо мегӯям ки тиёқша бардошт, дар санг мезаду, фонтан вори мегӯям ки об париду, як 12 чашма шиду, ҳама река об шид, мақсад мардум ай обам гупу сер кардан. Хеле солҳоам ки гузашт, ҳам ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло барои чӣ инҳоро гуфт хе? Ба хотири гуфт ин поколение ки ҳастанд, инҳо гуфт тарсиданд, қайта бо ҳамроҳиятон нарафтанд ҷанг, бигзор 40 сол дар ҳамиҷа меистанд, инҳо мақсад мебаранд, фарзандои ё айсар калон мешаванд, мақсад фарзандашон калон шиданд, инҳо ки чизи фиръавна дидагӣ нестанд, тарс мисол мехезанд, боварат мекунанд, қайта ҳамроҳият мақсад ҷанг мераванд, мезананд, вайват мекунанд. Ба ҳамин хотир инҳоро наказат кард ҳамиҷа, ё баъди 40 сол ягонашон намемонад, ҳамашон мемурданд. ҳамон хелам шид да, хулоса 40 солам баъд хеле солҳо гузашту, хай бисёр чиро мехӯрӣ, як чиро бисёр бухӯ, мисол дигар чӣ мешавад, мисол мегӣ хай ягон чиз дигар бошад. Инҳо мегӯям чиро фақат хӯрдан, баъд омадан як рӯз назди ҳазрати Мусо гуфтанд, ҳазрати Мусо охи хай худо та бугу биё моро ягон чиз дигар бита, мисол мо ҳамин чиза хӯрдара мисол монда шидем, нест ягон чиз дигар. Баъд аз ин чӣ гуфт мефуратона? Хай гуфт ягон чизе ки аз замин мебуро, ягон бодринга, помидора, ягон савзия, ягон чеснока, ягон зелена, ягон ҳам хеле чизода. гуфт ҳазрати Мусо гаш гӯшон гуфт, шумо мехоҳед он чизе ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло барои шуморо додай, мехоҳед ба чизое ки бо дастҳои худтон мешунед, инҳо иқтивос кунед? Гуфтам бале, мо ҳам хеле мехоҳем. Бинем бародари азиз, чӣ вай буданда, инҳо қавми ҳазрати Мусо ҳам вайш беҳад гуфти гапо бовар намекардандаш, фаҳмиди ҳазрати Мусоро бовараш намекарданд. Хулоса ҳазрати Мусо гуфт бирен ҳамун шаҳртон гуфт ҳамҷа меёбем. баъд дигар гапшон бо вабше бо гишнагӣ болои саршон омад. Хулоса ҳам хе ана гишнагӣ болои саршон омаду ана баъдан аки иншоаллоҳ бо дали шаба фикр мекунам бо дигар серияда тамошош мекунем, давомш мекунем, барое ки 3 минут мешава пахш шуда дар Инстаграм, зиёд намешава. Худо хоста боша ждат кунем, бо далиша иншоаллоҳ мепартом гӯш мекунем. Аллоҳ истон куна. Хеле интересне ҳозир чӣ бор меравад иншоаллоҳ. Салому алайкум.